Салом алейкум ба ҳама касое ки тамошо доранд ва гуфти урсо ки приятное вақте мешунавад ки дар комментария дигарон тара дархост мекунанд. Хотя ма чандин каналҳо, чандин барнома мо дар интервю савол ҷавоб дорум. Ну видимо мухлисои ма мехоҳам бо чизаи дигар бо бифаҳманд ҳама. Хотя ма намедонам чӣ ражда дорам барои фаҳмидани одамое ки мегӯянд ки занҳо ин як ҷинси заиф ҳастанд. Ма фикр мекунам ки шумо хато мекунед, барои ки ай ҳама қин бидан модар биданай. Ай ҳама қин бидан. Чунки нигоҳ ки модар чӣ саволо мешавад ай тарафи фарзанд агар як картинка дага бошад. Оча пӯшоки ма ку, оча гишнаем, оча авқотим ку, оча чои гарм мехӯрам, оча чои хунг мехӯрам, оча мара иҷаба, оча суми мактаб бите, очаи тарик, оча пӯшок мабуш шуд. Ота да фақат як савол ота очаам ку. Ҳақиқатан тасаввур кунед ки модар зан аз мегӯянд ки зан ҷинси заифа, и гап хатоай. Дар як ҳолат зан будан, модар будан, санъаткор будан, кумир будан бениҳоят қинай ва в основном ғайри реп, агар реп буд шава, як удалит боша, як кнопка боша, линк боша ки реп ҳай зиндагӣ ту буд шава, ту чӣ кор мекунӣ? повар мешавам. Метонӣ? Оно ош тайёр кардам, оз мебинӣ? Ош. Чӣ хел падзакаса, худам ба дӯстои худам пухтам, а? Чакози оша мехӯрем? Дасторисои худам тайёр куниш, баъд мемонам. Тамом, оша нишон медиҳем ва поварӣ даромади хуб ёфта метонӣ? Агар ҳамин саволи тра хе фикр кунем ку мисол агар оз мо хе фаҳмондан мехоҳам ба мардум дар комментария мега хчакин ки мегирам мисоли суса не ки модари мо ҳазрати хадиҷа гуфта ки агар бигӯянд дар дунё як қатра борон намеборава, як дона гандум намешӯфа, ма парвоша надорам вақте ки Аллоҳ хча разоқ гуфт. Яъне разоқ ризқ диҳанда. Ризқ дар дасти Аллоҳ ай ба любой роҳ главни ҳаракат ки метавад. Яъне барои штоби ризқ биёвӣ чӣ корора бояд ба пеша бигирӣ? Нигоҳ ки дадоди худо главни кор кунӣ. Главни бикунӣ всё. Ноид накунӣ кор кунӣ. Мина як ҳикоя ҳаста, як мард, фаҳмидӣ? Дар як сроб худаш тоқа мезана. Вақтми барномаро ман нагирифтам. Не. Ба фикр ман баш тамошо мегиранд барнома. Не, наоборот пулисани дуруст шуд. Мадин мадасам телевизия. Мақсади гап ки бахшиш агар касеро ки нороҳат кунем барои вақти зиёд, як мардак дар як остров меғалта. Острове ки ҳеч кан нестай. Ҳамаи қавмишина фақат дуо мекунад. Ай худо маро наҷот ҳамиҷа бубуро маро наҷот. Фақат дуо мекунад ва результат нест. Ягон кор намекунад. Мебинад ҳеч нешидестай. Мисоли гап ту дар ҷошем фақат дуо кунӣ, трамай осмон банд намехама ки бихам бибоброям. Баъд мебина ки намеша, хай биё мега ак таваккал ба худо нашида. Ҳамиҷа тақдир дар тан бете. Худаш меравад рахта мезанад, шапа мекунад, як хона месозад. Мақсад чӯ меҳнат да мегзарад. Ами хонара буд мекунад, чизе охирона ба сарша меравам, мега биёрам бимонам, ай паи коршам, ай паи зиндагишам ки ами чанда тандир чироғак мезанам, он месӯзад полни. Мардак ба ғазаб меяд, ай худованд бигӯ хафа мешавад. Ё Аллоҳ мега, ман ҳамиқадр дуо кардам, мега ту маро мадад накардӣ, мега ахай ман худам ба дасти худам меҳнат кардам сохтум, чӣ ба меҳнати маро расондӣ ба ҷои ёрдам мекунӣ. Қаҳр мекунад, шама партия хол мекунад, саҳар овози карабл бедор мешавад. Мебинад карабл қариб шад. Дод мезанад, ки ма ҳамиҷа биё, мега борон бош, мо ба сари тра оместем. Биё мега шумо маро мега чӣ хел шидӣ так гузашти, мега мо ба сари тра омадестем. Мега як ҷо фаҳмидем ма ҳамиҷа. Мега ки ҳамиҷа алоши дуд биромад. Мо гуфтем касе одамай помощ талаб киста. Смисл муаммоша фаҳмидем ба фикр. Ҳаракат кард, як чӣ шид. Яъне ки до таба кунум савхона бо ҳаракат намекунӣ. Главни чӣ коре мекунӣ намекунӣ, ноид накунӣ. Фикр мекунам основной ами ризқа ноид мекуша. Главни ҳаракат бикун, тамом, всё. Баъзеҳо ки вақте ки сари қудрат меоянд, дига ба писару набира мусоҳиби мошин, хона, вазифа, унвон дар ин масъала чӣ назар дорӣ худат? Луқмони ҳакима бихонам китобша. Чӣ мегӯяд? ва ё бихонад? Чӣ аст масалан дар Луқмони ҳаким? Луқмони ҳакимам вақте ки сумдор буд, вазифадор буд, гарини буд, бигем фақат фарзандошам мегуфт ки дар замини ховкуниро ёд бигирем, дар замини қоб. ин вазифа соҳиб надора ака. Вазифа соҳиб надора. Кресло меган соҳиб надора, росте. Мисол мегуфт ки дар замини қоқ ховкуниро ёд бигирем. Абдулло гирифт мехӯрӣ? Оператор гӯшташ. Оператор орзу хирина саргардам надидим. Хоб, давом додем. Мақсад ба ӯ хотир буд ки як рӯз ҳам хеле мешавад ки ин дунё переворота. Ҳамин хеле то мехӯрад ки хед бачаҳош доим ҳамун спали ва диванои нормали да дих ки аги ҷогаи ғавси мулоим да хедаш
ҳама вақт расшоти рӯзҳои пастиша мегирифта. Як рӯз ҳамхе семейни тирмашон мекунанд, ҳамхе ҳикоя хонда будем ки тирмашон мекунанд вақте фарзандош ягонш то қадам мекунанд мебаранд озоди тирмада. худаш тоқат мекунад. воқеан бобои фирдавсӣ мегӯяд гаҳе зин савору гаҳе зин ба пушт.